салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯи махлуқони дигар сайёра, яъне инопланетиянҳо аз нигоҳи дини ислом суҳбат мекунем. ҳоло шумо мефаҳмед ки Қуръони Карим ва дини ислом дар ин масъала чӣ мегӯяд? вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра дар Қуръони Карим тасдиқ шудааст ё не? олимони дини ислом дар ин масъала чӣ ақида доранд? бо диққат тамошо кунед, барои худ маълумотҳои муҳимро мефаҳмед. дар Қуръони Карим оятҳое ҳастанд ки ба вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра ишора медиҳанд. ҳоло мо оғоз мекунем аз сураи Фотиҳа, ки аввалин сураи Қуръон ба ҳисоб меравад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. алҳамдулиллаҳи раббил оламин. ситоиш Худоеро, ки парвардигори оламиён. ман боварӣ дорам ки ҳамаи мо мусалмонҳо ин сураро аз ёд медонем. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба калимаи раббил оламин, яъне парвардигори оламиён. олимони дини ислом мафҳуми ин калимаро кофткоб карда ба хулосае омаданд ки раббил оламин, яъне парвардигори оламиён, шакли ҷамъ ва маънои бисёриро дорад. яъне дар Қуръони Карим гуфта нашудааст парвардигори олам, балки парвардигори оламиён гуфта шудааст. аз ин хулоса мебарояд ки худованд мавҷудияти оламҳои дигарро ба ғайри замин дар Қуръони Карим ишора кардааст. баёни ин суханҳо дар китоби тафсири ҳадисҳои имоми Куртубӣ, худованд раҳмату мағфиратшон кунад, омадааст. суханҳои ин ҳадисро саҳобаи паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо номи Саид ал-Худрӣ, худованд аз ӯ розӣ бошад, гуфтааст. дар ҳадис хабар дода шудааст ки тахминан 40 000 олам ё ин ки дунё вуҷуд дорад. дунёе ки ҳоло мо зиндагӣ мекунем, яке аз онҳо мебошад. ба ғайри дунёи мо, ба гуфтаҳои ин ҳадис, тахминан боз 40 000 дунёҳои дигар вуҷуд дорад. боз ҳастанд ҳадисҳое ки мавҷудияти 40 000 не, балки 80 000 дунёҳо ё оламҳои дигарро тасдиқ мекунанд. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба сураи Шуро, ояти 29. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ва аз нишонаҳои ӯ офаридани осмонҳову замин ва офаридани он чӣ аз ҷонварон аст, ки дар миёни ин ҳарду пароканда кардааст. ва ӯ вақте ки хоҳад бар ҷамъ овардани онҳо тавоно аст. боз як бори дигар таваҷҷӯҳ намоед ба ин ҷумлаи оят. он чӣ аз ҷонварон аст, ки дар миёни ин ҳарду пароканда кардааст. ин оят мумкин аст ки ба вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра ишора мекунад. калимаи арабии дабаҳ, ки тарҷумааш ҷонварон мешавад, ба ақидаи тарҷумони машҳури Қуръони Карим Муҳаммад Асад, мафҳуми калимаи дабаҳ маъноҳои гуногун дорад. якчанд маъноҳои ин калима чунин аст: ҷисм, ҳастӣ, моҳият ва оқилона. яъне ки ҳамагуна ҷисм ва махлуқони оқиле ки имконияти худ ҳаракат карданро доранд. боз як бори дигар такрор мекунам ки гуфта шудааст махлуқони оқил, яъне доно. аз ин хулоса мебарояд ки ба ғайри одамон боз дигар махлуқони оқилу доно вуҷуд доранд. бо далели ояту ҳадисҳои дар боло зикршуда, баъзе аз олимони ислом барои боварӣ доштан ва эътироф кардани махлуқони дигар сайёра ба мусалмонон иҷозат додаанд. яъне ҳар як инсон метавонад ба вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра боварӣ дошта бошад. эмоми бузург ва яке аз мутафаккирони дини ислом, Фахриддини Розӣ, дар як ҷамъомаде нишаста буд ки аз ӯ пурсиданд: мумкин аст дар сайёраҳое ки ҳаво ва об вуҷуд надорад, махлуқони зинда ҳаёт ба сар бубаранд? он ҳазрат дар ин савол бисёр ҷавоби оддӣ дода гуфт: шарт нест ки махлуқоне дар дигар сайёра зиндагӣ мекунанд муҳтоҷи ҳаво ва об бошанд ба мисли мо. мумкин ки худованд онҳоро чунон халқ кардааст ки метавонанд бе обу ҳаво зиндагӣ кунанд. агар дар оянда ба олимон муяссар шавад ва вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёраро тасдиқ кунанд, ин хабар набояд барои мусалмонҳо тааҷҷубовар бошад, чунки худованд дар Қуръони Карим ба вуҷуд доштани онҳо ишора кардааст. якчанд рӯз пеш вазорати мудофиаи Амрико эълон кард ки дар ҳаво як объекти номаълуми парвозкунандаро мушоҳида карданд.
Практически сенсационная новость пришла из Пентагона. Американское оборонное ведомство опубликовало видео, на котором, как сообщается, запечатлен неопознанный летающий объект. Иными словами, это первое официальное видео НЛО. Во всяком случае, так уверяют военные США. К выводам их эксперты пришли, цитата, «после тщательного и всестороннего анализа». Кадры, снятые экипажами американских боевых самолетов, объект по очертаниям не похож ни на вертолет, ни на самолет, а напоминает тарелку. Пентагон опубликовал 3 видеозаписи с неопознанными летающими объектами. Как пояснили в военно-морских силах, термин «неопознанное воздушное явление» — это стандартный для описания объектов, природу которых пока просто невозможно выяснить. И это не значит, что на кадрах изображено нечто внеземное или инопланетное. чӣ хеле ки мо дар мавзӯи таърихи инопланетиянҳо гуфта гузашта будем, буданд шахсиятҳое ки объектҳои номаълуми парвозкунандаро дар ҳаво дидаанд ва ба гуфти баъзе шоҳидон махлуқони бегунаро ҳатто дар замин ҳам дидаанд. лекин ба ҳамаи ин нигоҳ нокарда то имрӯз ба олимон муяссар нашудааст ки вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёраро расман тасдиқ кунанд. коинот ё ин ки галактика калонӣ ва бузургии беохир дорад. аз ҳамин сабаб мо вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёраро рад карда наметавонем. дини ислом ва қуръони карим инсонҳоро ба омӯзиши коинот тарафдорӣ мекунад, чунки чӣ қадаре одамон коиноту сайёраҳоро омӯзанд, ҳамон қадар боварӣ ба худованд зиёд мешавад. мо то охир сирҳои коинотро намедонем ва эҳтимолияти калон аст ки то вақте одамизод вуҷуд дорад, ҳамаи сирҳои коинотро фаҳмида наметавонад. аз ҳамин сабаб боварӣ кардан ё накардан ба мавҷудиёти махлуқони дигар сайёра ба имони мо халал намерасонад. касе мехоҳад боварӣ кунад, касе намехоҳад боварӣ накардан, ин ихтиёри ӯст. дӯстони азиз, мо бояд аз хотир набарорем ки худованд ба ҳама кор қодир аст ва созандаи тамоми сайёраҳову коинот аст. шумо ба вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра боварӣ доред? ҷавобҳои худро дар комментария нависед. касе агар мавзӯи моро дар бораи таърихи инопланетиянҳо тамошо накарда бошад, марҳамат, силкаашро ман дар таги видео мемонам. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, обуна шудану лайк монданро фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. чорная дыра яъне сурохи сиёҳ чия ва чӣ сирҳоя ба худаш пинҳон мекунад. биёед мефаҳмем. ситораи калоне ки тамоми сузишвория сарф кардагиай метавонад ба як намуди материя аз ҳад наздик шава ки барои пайдоиши ин қисмати каҷшудаи коинот зарур мебошад. ситора зери вазни худ поён меафта. дар давомнокии кайҳон вақта тарафи худаш мебарад.